Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз берун аҷоибот хушрӯ, неки аҷоибот шамол ҳаста. Берун хеле ки мебинем офтобаки хушрӯ, осмон беҳад хушрӯ. Инҷа салмон кати мана, салмони хуликан. Чанд рӯзае ки умуман салмон хушрӯ хоб нарафтиста. Чанд рӯза не, як ду рӯз шуд, се рӯз шуд, ҳатто шаб хушрӯ хоб нарафтиста. Ва имрӯз иқа кор надоштам, ами пилисоз кардам. Ами 1 соат вақт холӣ шуд, гӯям ки камтар дам гирам, камтар хоб равам гуфтум ки, лекин намешад. Ами вақти дамгирида то дар тақ мешад, то телефон мешад. Мебинӣ ки вай салмон хест ай хобуш. Ман гӯем 1 соат дам гирифтем. То ба аҷоибот ҳамихел шумодам ҳамихел ҳастед дӯстони азиз. Вақте ки мехоҳен хоб рафтан, камтар дам гирифтан, то мебинӣ ки ягон гап шуд, ягон чӣ шуд гӯем. Ман рӯзонада умуман хела шуд ки вабше рӯзонада хоб намерам. Масалан абед боша вабше хоб намерам ва хобам намебарад. Хоб баратам ки гӯем агар хоҳамам хоб рафтад, ами ним соат хоб мебарад тамом, барои он ки дигар вақт уже салмон бедор мешад. Ами хеле аҳвол. Салмон мана инҷода хулиганӣ кадиста. Беруна тамоша дора чихар рӯшноиҳои тамошо кадиста. Хулиган. Сиёвуш хобай вай дам гирифтестай хушрӯ. Дӯстони азиз, ман инҷода ман хостам каме самбусаи кадуги кунам. Якта каду буд мана нимаша майда кардам ва ними дигаша да вай самбуса гӯем гирифтам. Инҷода намак андохтаму равған тамом, дига ягон чизи зиёдатӣ нест. Каду ҳасту пиёз ҳаст. Исто сиёвуш майна вай кунам. Арбуз рӯшнои офтоб да ҳама чи торик тофтеста дӯстони азиз. Ман инҷода бисёр не камака кардам, барое ки зувола кам ҳастай. Барои ҳамиқа ин мондагӣ кадуя пага ҳамроҳ вай мекунем, каду бирён тайёр мекунем. Насиб иншаллоҳ. мурчу хеле чизо ростигам намеандозам ман кадуда, барои он ки каду ширин ҳастай ва тези хеле вай намеша. Сиёвуш намак меандозем шо тамом. Кани мошин хеле ки мебинен уже вай зволаҳои самбуса камтар уже сел шудестанд. Барои ҳамин ҷои срочно ягон чӣ кардан дар кор. Ана дӯстони азиз, пура як лист шуд. Ҳаракат кардам ки ҳамаша да ҳами як лист ҷо кунум. Озир тухм мепошем шуна, тухм мемолем шуна, баъд тафтонда мемонем шуна. Бо як галаи дигаш зиёдӣ кардак. Агар ки бо ҳамиқаи дига бошад, агар звола, баъд начинкаш мерасад. Хай мебинем пага агар ки шавад, ягон пирог мекунам, нашавад, ами
вайда мекунем ша дегда мепазем ша ана мехал дӯстони азиз ози Нилуфар качи дадаш мебиён то омадани шавхарама самбусо пазан фитестам барои он ки абед мастоба буд тамом ягон чи напухтам боз мехом якта пирог пазм пироги вай рости гап рӯзи соли нав мехом ширини қандак тайёр кунам намедонам дига чӣ намуд ширини тайёр кунам рости гап ҳайрон ҳастам намедонам ки чӣ намуд салат тайёр кунам намедонам ки чӣ намуд ширини тайёр кунам ё ки торт тайёр кунам гуфтестам ҳайрон мондам барои имрӯз фикр кардан дар кору пагоҳ аллакай ҳамаша тайёр кардан дар кор ана уже омадан шавҳарам ки омадай Сиёвуш хелаш момоша момо гуфт ки да нашудагам самбуса ман ҳози чиба бо чиба рафтам ҳоли соат 4:30 ман фикр кардам шумо соати 5 кардам ман ҳамаш буду самбуса фитестам инай хеле дӯстони азиз сиёдона гирифтам сиёдона чошем шунам Это все? да Сафед намеандазӣ? ози сафедшам меандозем Ман сиёша намехӯрам. чӣ бо Ҳама хӯрам. ба маза ҳай сиёшам Дӯстам резанма? дастун ашитен ҷонуна Бада ҳозир ман мирушкани машина мебинем. я бара машинаша бин ба биё ҷонуна Ман дидам машинаша. Диди. мана инаш Сафед. Ман чӣ ба намеандазӣ? Арбуза ман дидам. ведиди сиёвуш чӣ хурсандӣ кадистай апаш омадай гуфта сиёвуш шумо хурсанд шуден апаш омада ҳамаша пачти рехти Салмона дидам. соскаша сен ҷонуна крафта салмон Ман чӣ ба фақат намеандазӣ? кани грезина листа монумша Мекшаям. дӯстони азиз самбусаҳои мо тайёр шуда сирха ки хушрӯ шуда ман куштумша бо камтар дига монумша ҷа 3-4 та сирхакош уже гирифтум ки то ки кӯдако хӯранд гуфта ман ҷида мондагиош бинен чӣ хел сирхи як хел хушрӯ шудагӣ ҳастае ки беҳад ҳамин духовка манда маъқул шудагӣ ҳастае ки ҳама чиза хушрӯ нағз аҷоибот мепазад рости гап ман ҳоли ягон камбудиша гӯем дар ҳама қариб ки 1 сол мешавад камбудиша надидам беҳад манда маъқул шудагӣ ҳастае ҳама чӣ дар ҳамин духовка идеалӣ мешавад овай ҷӯша нараси нехе самбусаҳои кадугин тайёр шуд торик ягони рӯз шудагӣ бароем торик дофтистам мехел самбуса мехрем кӯдако кати барои он ки абед ман вапше накардам намедонам барои чӣ ҳичи нахостам